салом шунавандагони азиз, ба таваҷҷӯҳатон нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. имрӯз 14 октябри 2020 сол аст. дар вилояти Сахалин як гурӯҳи ҷиноятӣ боздошт шуд, ки бар ивази маблағи муайян ба муҳоҷирони меҳнатӣ ҳуҷҷатҳои қалбакӣ омода мекарданд. ҷинояткорон бар ивази 30,000 рубл бастаи ҳуҷҷатҳоро барои дароз кардани муҳлати будубоши муҳоҷирон, гирифтани патент, пардохти боҷи давлатии патент, бима ё худ суғуртаи ихтиёрии тиббиро дар Федератсияи Русия қалбакӣ омода менамуданд. гурӯҳи ҷинояткор иборат аз 8 нафар шаҳрвандон барои дароз кардани муҳлати будубоши муҳоҷирон дар Федератсияи Русия ва истеҳсоли оммавӣ ва фурӯши ҳуҷҷатҳои қалбакии донишҷӯӣ низ машғул буданд. ҳамчунин илова мегардад, ки ҷинояткорон бар ивази маблағҳои муайян бастаи ҳуҷҷатҳоро барои пешниҳод ба мақомоти муҳоҷират омода карданд, ки дар он шартномаҳои бофтаи меҳнатӣ ва шаҳрвандӣ бо шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ ба расмият дароварда шудааст. ҳангоми кофтукови мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҷойҳои истиқомати айбдоршавандагон, шиносномаҳои қалбакии шаҳрвандони хориҷӣ, рӯйхати калони ҳуҷҷатҳо ва муҳрҳои сохта ёфт ва мусодира карда шуд. илова мегардад, ки ҳама аъзои гурӯҳи ҷиноятпеша табқи моддаҳои дахлдории Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ аз ҷониби гурӯҳи муташаккил гунаҳгор дониста шуданд. бо назардошти бастани созишномаҳои ҳамкории пешазсуддӣ аз ҷониби баъзе аз маҳкумшудагон, 4 нафар иштирокчиёни парванда ҳукмҳои шартан аз 2 то 3 солӣ гирифтанд. боқӣ монда муҳлати воқеии маҳрумият аз озодиро, ки на бештар аз 2 солро дар бар мегирад, дар муассисаҳои ислоҳии низомаш умумӣ пушти сар хоҳанд кард. идомаи хабарҳо. бо тағйир хӯрдани фасли сол, сирояти коронавирус низ як замоне рӯ ба коҳиш ниҳода буд, аз нав авҷ гирифтааст. ҳоло ба ҳисоби миёна дар Русия дар як шабона рӯз аз 10 то 13 ҳазор ҳолатҳои сироятёбӣ ба коронавирус ошкор карда мешавад, ки ин рақам баробар ба вақти аввали авҷи сирояти коронавирус аст. муҳоҷирони меҳнатӣ, ки аз хориҷ барои дарёфти кор ба Русия омадаанд, ба шароити душвортар дар давраи пандемия рӯбарӯ гардиданд. бо вуҷуди ин, дар ҳоле ки нерӯи кории хориҷиён ҳамчунон аз талаботҳои аввалин дараҷа дар баъзе аз минтақаҳои Русия боқӣ мондааст, аммо на ҳама дар ин давра мушкил ба кор таъмин гардиданд. طبق معلومات مقامات Росстат در آخر سال 2019 و اول سال 2020 در بعضی از منطقه‌های روسیه برای مهاجران مهنتی دریافت کار آسان. همین طریق سطح بلندترین شغل مهاجران در کلمیکی 86 رو از 116%، در قلمرو کمچاتکا 84.0 از 188% و اوکروگ автономии چوکوتکا 84.4% به قید گرفته شده است. اینچنین سطح بلندترین طلبات به قوه کاری مهاجران مهنتی در اوکروگ автономии یامالو-ننسک 83.23% و در ولایت ساخالین 80.63% گفته می شود. در نوبت خود در انجام سال 2019 و اول سال 2020 طبق اطلاع رسمی جمهوری توبا 33.12%، جمهوری ماریا ایل 39.1%، اسیت شمالی 39.3%، ولایت مختار یهودیان 39.75% و ولایت استراخان 40.34% به قوه کارگران خارجی نیاز داشتند که اکثر جایهای کاری خالی در این منطقه ها در بخش‌های ساختمان، سبزوارکاری و خواجگی منزلی و کمونالی گفته می شود. در مجموع در روسیه سطح مهاجران خارجی 61.12% و شماره بیکاران در این گروه 117.86% را تشکیل داده است. در منطقه های پیشرفته شماره اهالی محلی کم است یا نمایندگان آن برای کار در منصب‌های اشغال کرده مهاجران آماده نیستند. در رابطه با این سطح بلند شغل مهاجران در منطقه ها موجود است، گفته است الکساندر صفونوف، نایب رکتور دانشگاه دولتی مالیوی نزد حکومت فدراسیای روسیه در مصاحبه با خبرنگاران.
ҳамчунон коршиносон ҳадс мезананд ки агар мақомоти русия маҳдудиятҳои навро дар робита ба коронавирус эълон кунанд, баъзе муҳоҷирон ки даромади худро гум кардаанд ба ватани худ мераванд, аммо эҳтимолияти аксари онҳо дар русия боқӣ монда кӯшиш мекунанд ки пулро сарфа кунанд. масалан онҳо аз пардохти андоз ва пули патент даст мекашанд. шумо хабарҳои ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. аз русия ба қазоқистон меравем. бо фармони вазири энержияи қазоқистон манъи 3 солаи содироти гази моеъ ҷорӣ карда шуд. хабар дода мешавад дар вебсайти вазорати энергетикаи ин кишвар. қайд карда мешавад ки чунин фармони соли 2017 ба муҳлати 3 сол ҷорӣ карда шуда буд. дар воқеъ вазорати энержия ин маҳдудиятро барои 3 соли дигар тамдид кард. дар соли 2017 дар шароити фарқияти назаррас байни нархҳои содироти ва дохилӣ механизми мавҷудаи тақсимоти газ барои бозори дохилӣ бо фактҳои сӯистифода аз ҷониби шабакаҳои интиқолдиҳандаи газ дар ташаккул ва иҷрои дархостҳо, инчунин тақсимоти сӯзишворӣ дар бозори дохилии Қазоқистон рӯбарӯ шуд, гуфта мешавад дар хабар. вазорати энергетикаи Қазоқистон таъкид мекунад ки баъзе ташкилотҳои шабакавии гази содироти ғайриқонунии сӯзишвориро берун аз қаламрави Қазоқистон анҷом доданд ки барои қонеъ кардани талаботи бозори дохилӣ монеъ эҷод мекунад. содироти ғайриқонунии сӯзишвории моеъ берун аз қаламрави Қазоқистон тавассути роҳҳои автомобилгард сурат мегирад, зеро он амалан беназорат аст, таъкид карда мешавад дар хабари вазорати энергетикаи Қазоқистон. қайд карда мешавад ки пас аз қабули чораҳо дар соли 2017 вазъи таъминоти газ дар бозори дохилӣ ба эътидол омад. ҳамин тариқ хулоса мекунад вазорати энергетикаи Қазоқистон қабули фармони мазкур бо мақсади пешгирии содироти ғайриқонунии гази моеъ берун аз қаламрави кишвар ва фаровонии он дар бозори дохилӣ бо сабаби фарқияти поёнӣ байни нархҳои тасдиқшудаи дохилӣ ва содироти равона шудааст. тоҷикистон гази моеъро аз Қазоқистон тақрибан 93% аз ҳаҷми умумии гази табиии воридотӣ меорад. дар баробари Қазоқистон ҳамчунон аз Узбекистон ва Русия низ ба ҷумҳурии гази моеъ ворид карда мешавад. аз Қазоқистон ба Русия бармегардем ва хабарҳои ин соатаро мустақиман шумо мешунавед. масъалаи зиёд кардани квотаҳо барои таълими шаҳрвандони Тоҷикистон ва дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар мактабҳои олии Федератсияи Русия фаъолона муҳокима мешавад. дар ин маврид қарори мусбат қабул кардан мумкин аст ва ояндаи наздик ин кор хоҳад шуд, гуфтааст К.Тайсаев, муовини раиси кумитаи думаи давлатии Русия оид ба корҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, ҳамгироии иттиҳоди иқтисодии Авроосиё. масъалаи зиёд кардани квотаҳо барои таҳсили шаҳрвандони Тоҷикистон дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия дар асоси буҷа фаъолона муҳокима карда мешаванд. имрӯз ҷаласаи кумита баргузор мешавад ки мо масъалаи афзоиши квотаро баррасӣ хоҳем кард. ин идеяро президент Владимир Путин низ дастгирӣ кард, гуфтааст К.Тайсаев дар як конфронси онлайнӣ дар маркази матбуоти Русия. ба андешаи ин вакили парлумони Русия, чунин квотаҳо аз ҷумла барои ҷавонони Тоҷикистон зиёд карда мешаванд ва шумораи бештари одамон имкони гирифтани маълумоти олӣ дар Русияро пайдо хоҳанд кард. вай тавзеҳ додааст ки Русия дар як сол барои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маҷмӯъ 3900 ҷойҳои буҷетӣ дар донишгоҳҳоро ҷудо мекунад. ба гуфтаи К.Тайсаев, баҷоз аз президент, масъалаи тавсияи квота аз ҷониби Россотрудничества ва вазорати корҳои хориҷии Русия низ дастгирӣ карда шудааст ки вакилони парлумон ба ин хушбин ҳастанд. шумо хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон хабар медиҳад ки барои аввалин бор дар таърихи худ Ӯзбекистон узви Шӯрои ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид интихоб шуд. Шӯрои ҳуқуқи башар як неҳоди олӣ байни ҳукумати тобеи Созмони Милали Муттаҳид мебошад ки аз 47 давлати аъзо иборат буда барои пешгирӣ ва ҳимояи тамоми ҳуқуқҳои инсон дар саросари ҷаҳон масъул аст.
шӯрои ҳуқуқи башар комиссиони ҳуқуқи башари созмони милали муттаҳидро иваз кард. ҷаласаи шӯрои ҳуқуқи инсон дар дафтари созмони милали муттаҳид дар Женева баргузор мешаванд. намояндаи расмии раиси маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид Бренден Врарма гуфтааст, ки узвият дар шӯрои ҳуқуқи башар барои ҳамаи кишварҳои узви созмони милали муттаҳид боз аст ва муҳлати ҳар як давлати узв 3 солро дар бар мегирад. интихобот бо овоздиҳии пинҳонӣ баргузор мешавад ва давлати номзад бояд ҳадди ақал 97% овозҳоро соҳиб гардад. ба ғайр аз Ӯзбекистон дар тӯли 3 соли оянда боз 14 кишвари дигар ба узвияти шӯрои ҳуқуқи башар интихоб шуданд, ки инҳо Боливия, Бритониёи Кабир, Габон, Чин, Кот-д'Ивуар, Куба, Малави, Мексика, Непал, Покистон, Сенегал, Русия, Украина ва Фаронса мебошанд. шӯрои нави ҳуқуқи башари созмони милали муттаҳид аз 1 январи соли 2021 ба кори худ шурӯъ мекунад. шумо та ҳавлотҳои ин соатаи хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. ба шумо рӯзи хушхонем ва дар соатҳои баъдӣ интизори хабарҳои тоза бимонед.